Гапи мора, суҳбати мора ҳами занат нафаҳма, бачаҷон. Тамоми зиндагии мо барои очаи шумо, либоси қиматбаҳо барои очаи шумо, хӯроки болаззат барои очаи шумо. Модари ма дар ту чӣ зиён оварда, ки ту хел гап мезанӣ, а? Очаи шумо як хӯрока хушрӯ хӯрда наметавонанд, дастошон меларзанд, ҳама ҷошонда мерезонанд, шарманда мекунанд дар пеши авлодо. Раҷабалӣ Ибронӣ. Кӯдак иқа бемор шуд, чӣ кор кардан дар кор? Аз чанд кас пул пурсидам, пул надорад. Чанд хештабора занг мезани, телефонта намебардорад. Хай, Худованд бузург аст, аз мо умеди мега, басе умедай. Алло. Лабай, лабай, очаҷон. Ассалом, бачаҷон. Ваалайкум ассалом. Раҷабалӣ, бачам, хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ? Шукрона Аллои бузург, шумо хубе, модарҷон? Саломатӣ хубай? Раҳмат, бачам. Як кам таракак мушкилӣ доштем, бачам. Ами набирачам кам тарак бемор шуда, 1000 сомона қарз дода метонӣ? Рости гап, не, наметавонам қарз дода. Ман шумо дар қарз наметавонам, модари азиз. Шумо чӣ хел мегӯем, ки қарз? 500 сомон дорам, рости ҳозир. Ман ҳамин 500 сомонро мепартом, ягон соат пас, насиби Худо хоҳад, кор мерам. Ягон ҳамкорам бо 500 сомон дига мегирам, мепартомтон. Мешавад? Раҳмат, бачам. Ман ҳатман ҳамин пул шуд, дарра пулта бармегардонам. Як гапи дига дорам бо, бачам. Ҳамин гапе ки ози мо гап задем, ҳамин гапи мора, суҳбати мора ҳами занат нафаҳма, бачаҷон. Хуб, хуб, қабул доред. Ман ваъда метавам, ки занам дар ягон чӣ намегӯям. Майли, бачам, баракати зиндагия бинӣ. Раҳмати калон, бачам. Хуб, хуб. Худо ба шукр. Мардак. Лабай, зана. Инҷо биёен. Лабай, зана, гӯш дор. Чиро ман нафаҳмам? Боз очатон буд? Боз чӣ мегуфт? Тамоми зиндагии мо барои очаи шумо, либоси қиматбаҳо барои очаи шумо, хӯроки болаззат барои очаи шумо, як чизи бомаза хона биёред, ҳа, барои очаам, барои очаҷонам, зару зевар, тилловориҳо барои очаҷон. Боз чӣ? Боз чӣ мехоҳад? Боз чӣ мегуфт? Боз чӣ мегуфт? Аслан мемонад ҳавай зиндагӣ кунем ё не? Боз доруҳош тамом шудааст. Боз чӣ мегуфта? Э, ношукр, тура дар ҳаёт чӣ намераса, а? Ҳамин қадар дороӣ, хонаву дар, мошин, сару либос, шароити хуби замонавӣ барои худат нест, барои ҳамсоятай. Э, занаки беақл, чӣ тура намераса, ки ҳар як касе ки мара қарз мепурса, ҳар як касе ки мара пул мепурса, забонат инами қадар дуроз? Бо модарат буд, бо модардат пул дар кор шид. Охи, модари ма дар ту чӣ зиён оварда, ки ту хел гап мезанӣ, а? Ҳамин ҷои гап омад, ман ваъда додам, ки гап намезанам, ман ваъда додам, ки дар ту намегӯм. Ҳамин нафаре ки мара занг зад, медонӣ ки кӣ буд? Боз кӣ мешуд? Очаи ту буд, модари ту буд. Пул дар кор шидай, ҷиянат бемор шидай, қарз дар кор шидай, сумаш дар кор шидай, занг зад, ки бачам, 1000 сомон пул қарзам бите. Ман гуфтам: модарҷон, ай ман қарз напурс, ман бе қарз аз шумо пул метам. Э, занаки абла, шояд ки ту байни модари ман ва байни модари худат фарқи калон бигзорӣ. Модари мара дар замин, модари худа ҳо осмонда фикр кунӣ. Не ки ман ҳар як нафаре ки модарай, ман ба ҷои модар медонамаш. Раҷабалӣ Ибронӣ. Келин. Ҳамун доруҳои мана биёр. Хезен, ҳамун дорутона гирин, хӯрен. Як дору чиз ки хиста гирифта наметонен. Ай, шумо кампиро ҳастанд, хубанд, корашона мекунанд, дорушона мегиранд, мехӯранд. Я обатон чи, обу дорутона гирифта хӯрда наметонед? Чӣ хеле шумо безорум кардем. Рӯз дар рӯз дору те, ите, вай те. Рӯзу метен, наметен. Ин мардак ин қадар дер кард, соат 3 шудеста. Занг задам, ҳозир омадам, ҳозир омадам. Ин ҳозираш кай бошад? Занак. Омадед, мардак? Бале, занак. Қад дер кардед шумо. Охи, дер карда истодаем ба хонаи очам. Охи, дер шуд, мумкин нест очам асабӣ шуданашон. Медонед, ки давление доранд, давление шон баланд мешавад. Ҳоли рафтан дар кор, майда чӯйда тор пор гирифтан дар кор. Занак ҷон, ман ҳамаи чизои гуфтагита қонуну қоидааш қати, зиёдтиш қати харид кардам, дар дохили мошин мондум, ба ҳамин хотир дер шидай, занакҷон. Бисёр кори хуб кардед, мардакҷон. Тез тез равед, он либоси соз пӯшен, рафтем. Давид, равед. Хуб, занакҷон, дар номи ҷонум, занак, либосҳои модарро дарҳол иваз ки, ягон либосаки хубш пӯшона, ки меҳмонӣ ай. Чӣ? Охи, мардак, очаи шумо куҷо мераванд? Бо мо намераванд. Э, занак, гӯшод мешунава, чӣ гуфтам та? Мо чихе модарра дар хона танҳо мемонем, меҳмонӣ мерем, зодрӯзи модари ту мерем, модари ман дар инҷо танҳо, а? Охи, медонед, тамоми авлоди мо ҷамъ мешаванд дар он ҷо. Очаи шумо як хӯрока хушрӯ хӯрда наметавонанд, дастошон меларзад, ҳама ҷошонда мерезонанд, шарманда мекунанд дар пеши авлодо. Духтарои амакӣ меоянд, ҳама авлодои мо ҷамъ мешаванд, ман шарманда мешавам, ман изо мекашам. Намехоҳам очатон қати мо равад. Шарм медорӣ, а? Боиси шармандагӣ ай, а? Модари мара дастош меларза ай сабаби бемор будан, и боиси шармандагӣ ай? Э, занаки абла, ӯ дардира ки Аллоҳ мета, ӯ ягон ҷои шармандагиш нестай, фаҳмидӣ? Фақат дуо кӯ, ки модари тамам хе бемор нашавад. Ира фаромӯш накӯ: модар агар дастош биларза, қуввати қудрати ӯира надошта боша, ки як қошиқа бардора, неки фаромӯш накӯ, ки дуош қуввати қудратиро дора, ки зиндагии тура 10 бал биларзона, биларзона. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.